Ассаламу алейкум, тамошобинони азиз. Ман бо талаби подписчики азизам, ки як нафар маро илтимос карданд, ки буридани куртаи христианкаро ба ман нишон диҳед гуфтанд. Ман ба хоси амукас имрӯз куртаи христианкаро буриданашро нишон медиҳам. Баъд оҳиста оҳиста духтанашро ҳам мемонам дар каналам. Ин курта аз рӯи қолаб, ин қолаби майда, размератонро мегиред. Манам христианкаи калон, барои калонро медозам, размери калон, барои ҳамин калон бурида истодам. Қолаби мо, қолаби христианкаи духтарчои ёш. Пешошон 36-38 бошад агар, манам ин христианка размери аввайо мешавад. Манам хей андоза кардаги ман барои ҳами андоза буранам мешавад. Манам хей бурида дозам. Қадаш ҳаму хоҳиши худашон чӣ қадаре ки хоҳанд ҳаму қадар қад мекунанд. Манам хей баъд остинаш хеле мебуро ин дуқават мекунам. Байни материал ба монда барои ҳами хе бурқати мекашему ан инҷа остин ин пеш мешавад. Мебурем бояд остинаша ман ин хе мебурем. Ан форми остинаш ман ин хе бояд бошад. Ман инҷа бошу ин хе неш пачақтар аз остини куртаи тоҷикӣ фарқ мекунад. Тарзи буриданаш фарқ мекунад. Ман ози куртаро мебурам баъд остинро мебурам. Христианка ин пеши пушташ мешавад. Ман материала чаппа кардам ки ба ҳазур бинам рехта. Пеш мешавад. Инҷа кам тарака критичка мекунем барои духтан усун шуданаш. Инҷа хай остин мебурем. Ба ҳамин тарз мебурем. Қадаш дароз, қади курта дароз. Размери худам барои худам медозам, барои ба худ мепӯшам. Ин қади куртаи христианка, доманош духтаги, ёнош духтаги. Фақат ҳамин пешаш ба резинка мемонем. Агар хоҳем нахоҳем, ам ришта қатӣ вай мекунем. وقتی که چیمچی میکنیم اینجا هاشا اینجا هاشا چیمچی میکنیم همش درست میشد. آستین اول آستین میچست کنیم بعد آستین خطی یک جایه چیمچی میکنیم. Ман ози буридани остин, остини христианка манам хе бурида мешавад. Мана материала чаппа карем ки намоён шаваду. Бад инҷа кунҷакҳои остин бояд кам тарака питичкати центраш гум нашавад. Бад ман ин хе мекунем. Христианка ему тайор шут. Осини христианка ему тайор шут. Нахе мекунем. Инжа я мечас понем. Нахе инжа, инжа кати мечас па. Пади пусти мешат. Инжа ихе чим-чим лебят. Чим-чим мекунем. Пусти мушуем.
راستین ما من خیلی بریده ترزی بریده ناش من هم خیلی میشه بعد میدوزیم رحمت بدی قنطتان رحمتی کاوان با کانالی با آبو نشوید و دختانی همی بوریدگی همون همولی میدوزیم میپرتویم تماشا کنید